депорт монкадаи нози хона меред. Сеюм рӯза ба худодам ҷа. солҳои охир мақомоти фурудгоҳҳои Москав ҳазорҳо шаҳрванди Тоҷикистонро ба ин кишвар роҳ надода ба ватанашон баргардониданд. Аммо моҳҳои охир ҳадди аққал дар як фурудгоҳи пойтахти Русия, фурудгоҳи Внуково, садҳо телефони мобилии мусофирони тоҷикистонӣ бо баҳонаи тафтиш мусодира шудаву сарнавишти минбаъдаи онҳо маълум нест. ба нақли як мусоҳиби мо ки нахост номаш ошкор шавад, онҳо рӯзи 25 апрел тариқи хатсайри 802 ҳавопаймои ширкати русияи Ютер ба Москав парвоз карданд. мо рӯзи 25 апрел аэропорт Внуково билет доштем. 3 рӯз мо дар аэропорти Внуково истодем. 28 число Тоҷикистонро мо рӯй кардам. гуфтам ки брен қафотон чизотуна рӯй мекунед, багажотуна қати телефонотон. ана 3 число багажомуна гирифтем. ина то ҳозира телефономуна рӯй кардагӣ нестанд. 400 чанда телефона компанияи Утера, раиси 800 қариб 600-700 каса депорт карда манам вақт. ба қавли ин зодаи Тоҷикистон, муроҷиати пайвастаи онҳо ба ширкати Ютер ва ҳамин гуна сафорати Русия дар Душанбе натиҷа надодааст. масъулини ширкати Ютер дар Тоҷикистон гуфтанд, фурудгоҳи Внуково мактубҳои онҳо дар мавриди баргардонидани телефонҳои муҳоҷирони тоҷикро бепосух гузоштанд. манъи вуруди тоҷикон ба Русия чанд моҳ ба ин тараф ва хусусан баъди ҳамла ба толори Крокус дар Москав 22 март вусъат ёфтааст. дар тамоми фурудгоҳҳо ва гузаргоҳҳои марзии Русия телефонҳои шаҳрвандони Тоҷикистон мушикофона тафтиш мешаванд.